Салом алейкум мардум, ако, додаро, апо, хоҳаро, ҳама каса хуш омадед. Ҳамат хоҳиш даромадан ва лайкҳоро бизанед. Кадомед ки меҳмон бошед дар канал обуна шавед. Имрӯз қарор дорем дар мошинбозори ноҳияи Восеи деҳаи Қурбоншаҳид. Кӯшиш мекунем баъдро аз байни мошини якчанд мошини арзон ша ки зур як ғариб раса бигира пешкашиш мекунем. Ба ҳамин хотир баъдро қарсак айда тараф мешаванд. Шумо чанд қад дастгирӣ кунед, лайк казем. Баъдро лайк мо ягон фоида нест, баъдро просто ки ҳамин видеои мо баъдро топ дамерава, то дига баъдро аз ҳамин мошинбозори мо бохабар бошанд, мошини арзона бигиранд баъдро. Ҳамат хоҳиш ба ҳамин хотир лайкҳоро мезанед. Кадоме ки меҳмон бошед, як бора такрор нашавад, дар канал обуна шавед. Ягон гапи пасобаланд бошед, бахшиш. Навора то охиша тамошо кунед, зиндаву сарбаланд бошед. Дӯстои азиз, Опел Астра ёфтем дар кузови седан. Соли 1995 сол, мотор 1.6, бензин, газ кор мекунад. Якам яки 7 моҳ пеш мегам мотори нав задагим, вообще газ хади гаштаг нест, газаш кор мекунад. Кадом яки газ хади бигарда, мошин ҳолати беҳтарин қарор дора. Як бор гудиш то мехӯрам. Инам бампер ахиш бадор краска талаба нашу краска соза. Ана ҳуҷҷатош то моҳи январа ҳуҷҷат тонировка дора. Баллонҳои 90% бигӯем, дискош. Инам баллонош бадоро аркош. Дар яхо рӯшной салонш латаги чихозаги тоза. Системаи музикашон зура бадоро. Чорда электропакет рагуфадаро, газ гази простой бадро, коробка механик, ана 414 000 пробег. Система музика зура, даро полко букават кага мега, на люк дора. То моҳи январа ҳуҷҷати солона, ҳуҷҷати тонировкаша. Ҳолат балнош. Мотор, коробка кашиш чӣ хел ака? Ҳамаш сая бо капочак шу ака. Ҳолати фартук шу бардоро. Задагӣ надора уман, ҳам чашкиш кам дорем караш. Чашкаги бено чашки. Мотор, коробка кашиш мегам ҳама 100%. Нархаш чанд гуфти ака? Ага, нархаш Нарх 43 000. 43 000 бо савдо мешава? Бо 43 000 савдо мешава. Вариант алишида чӣ хеле? Вариант алишида мебинӣ? Алишида мошин дар ҷо гаштаги ака? 09 Дангара да? Алина буд овардагим як як сол Дангара да гашт. Мошина як сол пеш Алина буд, дар ноҳияи Дангара мегаза. Рақамҳои телефон така? 900 69 бо 69 97. Марҳамат, кадомед харидор бошед, номера яка аз зери навор додем, алоқа дабаред, ягон муомила соз кунед, мошина бигиред. Зиндаву сарбаланд бошед. Дӯстои азиз, Toyota Fielder рафтем 2007 сол. Объём мотор бардоро 1.5, бензини холӣ. Ҳуҷҷатош 9 моҳ тонировка, 9 моҳ ҳуҷҷати солона дорам. Мошини ҳолати беҳтарин қарор, сабсафед. Краска нарушкам кор надора. Як бор годиш аз пон хото мехӯрам. Тамошо кунед чӣ хеле. Баллон 80%, диско капак загия. Задний камера бардоро. Ҳолати баллонош, аркош. Дар яхи бардора электропакет, салон латтаги тоза чӣ хозаги. Чорда электропакет, лагофдаро, гуфта ба кавой. Гази евро 4 душа бардоро. Коробка автомат, задний камера, старт стоп, кондиционер, мошин тоза бардоро. Нархи чанд гуфтӣ ака? 77 000 бо савдо мешава? Бо 77 000 мегам савдо мешава. Мошин дар куҷо гаштаги ака? Мошин шаҳри Кӯлоб гаштаги. Рақами телефон така? 984 47 77 43. марҳамат, кадомет харидор бошед, номера казе навор намонам. Чанд? 212 63 47. Марҳамат, кадомет харидор бошед, номера казе навор мемонам. Алоқа дар бирен, агар муомила соз кунем, баъдро мошина бигирем. Лайкҳоро ҳама каса мезанем. Дӯстои азиз, Опели Зефира ёфтем. Соли 2000 сол. Объём мотор 1.8 16, объём мотораш 1.8 16, бензин газа меган. Гази Евро 4, ҳолати беҳтарин қарор дора. Ҳуҷҷатҳош як моҳи дига меган. Баллонои 90%, дискош, краска нашон, мошин каптара кор дора. Я бо гузаш ҳози пол хото мехӯрам, тамошо кунед чӣ хеле. Ина ҳолати баллонош, аркош. Бисмиллаҳир. Дарои ақиб бардор электропакета, салон латагӣ тоза, ина нафара. Чор дар бардор электропакет белагофа даро. Ана коробка механика бадро. Калитош ҳамҷоша, пробег ша бибинем. Мультирула. Ана 350 000 пробег. Мультирул гуфтем. Газ Евро 4, люк дора. Ҳолат пешаш. Номераш 63 62 бадро. Кадоми гирта юша. Ба ҳамин номерага ҳуҷҷат чӣ мекунем, метемошеган. Я чанд гуфте яка? Чанд гуфтенеш? 50 000 муомила мешава бо? Бо 50 000 муомила дора. Вариант алиши чӣ хеле? Вариант алиши нест, мошин дар куҷояш яка? Ҳамин ноя босидам деҳа Қирмошаида бадро. Ана рақамҳои телефон чанда яка? Се та панҷ, се та ҳафт, шашсадам. Марҳамат, кадомет харидор бошӣ, номера ка дар зери навор менум. Алоқа дар барои ягон муомила соз кунем, мошина бигирем. Дӯстои азиз, Опели Астра Ф ёфтем дар кузови седан. Солаш 1993 сол, объём мотор 1.6, бензини холия, мошин тоза ка бадро, фақат ози камди да кам дора, кам ча мегум. Аввала бо гурш пол ход то мекунам, тамошо кунем, ҳама ҷиша бинем бадро, чор баллони нав, ҳуҷҷатош мега дина кага, як сола ҳуҷҷат, тизасе кага мега. Ана чор диска баллони нав, диско калпак зага, фақат бадро чи дар дора, инам парокоя бадро ку, ҳамин ҳада пара фақат пусидагиот, ҳам дига ҳама ҷош мотор, ходовой, кузов ҳама 100% бадро. Инам аввал ҳам багаша бадро. На чашкош бадро. Тоза ка мошин. Газу ма заг неса бадро. Система музикашам. Мошин пусидаги ягон чиз бисёр инам ҳашт вақт пусидаги. Не парашам бадро, не пара гуфтем ку, ҳам парош фақат кор дорад, я начади мотор, коробка, ходовой ҳама я кузов 100%. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Ана даро ручной бадро, центр замок ай. На ҳолати салонаш. Салон тоза ка бадро бинед. Ручной бадро. Коробка механик 221 ҳазор пробег. На ҳуҷҷат лабои антиблик заге мегам, ҳуҷҷат лицензия нав мега, дина карги мегам. На люк дора бадро, мошин тоза ка. Када мефаҳмидаги мефаҳма. Ина ҳолати баллонош, баллони нав қад шука. Мошин транзит карга ка? Транзит. Транзит аш қай давлати буровардаги. Тайёра ка фақат мегири, я номер мегири, ҳай мекунӣ. Ина ҳолати фарш бадо пломбоша бинед. Чашмои пеш пеш. На чашкиёш. Мотори ҳагишаши мо дела мега, вагон заги мега. На ҳакимати на. Мотор, ходовой, кузов ҳамаш 100% яка. Тупча 100%, фақат ду пара кор дорад, тамом. Чанд та накайра? Ҷои ҳами ҷангш, ҷои ҳами охириш 30 000 сомон намега. Илтимос, ай 30 000 поён занг назанед. Рақамҳои телефон чанда яка? 918 15 15 04. Мошин дар куҷо гаштага ака? Мошин дар шаҳри Душанбе гаштага мегӯяд. Марҳамат, кадомед харидор бошед бародаро, номрои соҳиби мошин дар рӯи экран мемонам. Ягон муомила соз кунем бародаро, мошинчара бигирем. Зиндаву сарбаланд бошед. Дӯстои азиз, Хундай Аванта ёфтем 2014 сол. Объём мотор бародаро 1.6 HDI, мошин ҳолати беҳтарин қарор дорад. Ана баллонои бародаро 70% дискош. Мошин синимат навоз як хали давлатӣ баровардага, мегӯям муомила соз кунем, ҳуҷҷатоша хеле мекунем, ҳуҷҷатош тамом шудага. Бензин холи, задний патрони дора бародаро. На баллонош, баллонош хеле сосарак буда бародаро. Ана электропакет, салон латаги тоза. Ана 14 электропакет, благофтара регофа боковой, зелень лифт, ана ду пара мультирул, коробка автомат, кондиционер, боковой ҷамъ мешавад ро, гармкунак, хунуккунак. Ана пробег чанд қа бошад? Калтош нест яка? 300 пробег дорам? На, пол худ салон. Чӣ масашка заги? Ҳолати пеш бардорам. Нархи чанд аст гуфтем ака? 85 ҳа? Бо савдо мешава? Вариант алишида чӣ хеле ака? Вариант алишиша. Алиша мебинӣ вариант чанд? Мошин дар куҷо гаштага ака? Мошин. Мошин шаҳри Душанбе гаштага, а? Рақамҳои телефон ака? 985 91 40 77. Марҳамат, кадомед харидор бошӣ, номера ака зери навор мемонам. Алоқа дар бора, ягон муомила соз кунем, мошина бигирем бародаро. Зиндаву сарбаланд бошед. Хуб, дӯстои азиз, барҳи шумо Дайвон Некс ёфтем, соли 1995 сола, объём мотор 1.6, бензин газ кор мекунад, коробка механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 24000 сомон мега, боз муомила дорад. Номрои соҳиби мошин дар рӯи экран аст. Дараҷаи соҳиби мошин қайд кардем, мотор, коробка, ходовой мега, ҳама 100%, 4 баллони нав заги мега. Ҳуҷҷат, утилизация ҳама чиз дорад, мега, диско калпак загия, краска наша кор надора, мошин кам расход мега, фарои кесено загия мега. Варианти алишиам ҳаст, ягон мошини советский боша, варианти алишия мебинам. Марҳамат, кадомед харидор бошед, номра кара зери навор денам, алоқа дар ягон муомила соз кунем, мошина бигирем бародаро. Хуб, бародарои азиз, навори мо идома дорад. Мошини навбатии мо Opel Vectra ай бародаро, соли 1995. Объём мотор 1.6, бензин газ кор мекунад, коробка механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, қарор дорад дар ноҳияи Фархори вилояти Хатлон. Нархаш 23000 сомон мега, бо савдо мешавад. Дараҷаи соҳиби мошин қайд карда ки 3 моҳ ҳуҷҷати солона дорад. Мошин мотор, коробка, ходовой мега, ҳама соза, баллони нав қадия мега. Камтар нарушка, краска кор дора, хаем. Сурата маълума ки бампери пеш кор дорад. Марҳамат, кадомед харидори конкрет набошӣ, номрои соҳиби мошина дар рӯи экран мемонад, занг бизанед. Дигар маълумотҳои пурраша тариқи телефони ай худаш бигирем бародаро. Чизе буд гуфтемтон. Хуб, бародарои азиз, навори мо идома дорад. Мошини навбатии мо Mercedes Benz C-класса бародаро, солаш 1993 сол. Объём мотор 2 бародаро, бензин газ кор мекунад, коробка механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархш бародаро 50000 сомон мега. Дараҷаи соҳиби мошин қайд кард, краска нашка кор надорад, мотор, ходовой, коробка ҳама соза мега. Ана баллонои 70% баллонош мега тамом карда, баллонои 70% мега, ҳуҷҷатҳои солона надорад. Марҳамат, кадомед харидори конкрет меша мега, занг бизан, як муомилаи соз мекунам, мекунем мега. Бародарои азиз, ай ҳамат хоҳиш, ҳама каса лайкҳоро бизанед, кадомед ки меҳмон бошед дар канал обуна шавед. Зангулачаи канал дар васита монед ки ҳар рӯза видео патем ба шумо сообщение бирасад. Зинда ва сарбаланд бошед. Талши наворро тамошо кунед. Хуб, дӯстои азиз, навори мо идома дорад. Мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови седан. Солаш 1994, объём мотори 1.6, бензин газ кор мекунад, коробка механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Нархаш 28000 сомон мега, боз муомила дорад. Дараҷаи соҳиби мошин қайд кард. Ҳолати мотор кашиш мега, соза мега, фақат краска наша кодра, мошин тамом. Ана баллонаи 80 фоиза мега. Марҳамат, кадомед харидори конкрет набоша мега, чехолои навзагия, салон тозак, занг бизанед, дига маълумотҳои пурраша мега тариқи телефон худам метавонед мега. Марҳамат, кадомед харидор бошӣ, занг бизанед, дига маълумотҳои пурраша ай худаш бигирем. Бародаро, чизе буд, гуфтем то. Хуб, бародарои азиз, навори мо идома дорад. Мошини навбати мо, бародаро, Мерседес Бенз С класса, бародаро, соли 2001, объём мотор 2, бензин, газ, коробка передача автомат. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша, бародаро, 40 000 сомон дега, боз савдо мешавад. Дар иҷа соҳиби мошин қайд кард, ки чор дар, электропакет, мультируль, коробка автомат, кондиционер, мебел, салон, монитор, задний камера. Хулас, мошинча ягон камбудӣ надорад мега, камтарак нароша каса кодо, тамом. Марҳамат, кадомед харидори конкрет набошӣ, номрои соҳиби мошина дар рӯи камён, бардора, занг бизанед, дигар маълумотҳои пурраша тариқи телефони худаш бигирем. Бардор, чизе буд, гуфтетон, таърифш накардем, бардор, чизе буд, гуфт.